салом алейкум дӯстон, хуш омадед ба канали Сомониён. Навори навбатӣ бошад Lexus-и фурӯшӣ дӯстон. Агар шумо реклама дошта бошед ба монанди ин мошин ё ки хона ё техникаи фурӯшӣ, имо ватсайби мо даблю экран 885 78 90 90 метавонед муроҷиат кунед дӯстон. Срочно Lexus RX 350 фурӯшӣ мошин дар Чорбоғ тарафи Варзоб қарор дорад. Солаш 2006, мотор 35, бензин, газ евро 5, навай вагон фуромадааст, растаможка шудагӣ, полни комплектатсия, сиденьё лифт дӯстон, ҳама ҷош кор мекунад, хидша паст баланд мекунад дӯстон. Оинаҳои ақиб заводскои тонировка дорад, ягон камбудӣ надорад. Мошин мегирӣ, ҳай мекунӣ, соҳибаш гуфтааст сум дар кор шудай мефурӯшам. Нархаш 140 000 сомонӣ дӯстон. Камтар гуфтааст арзон мешавад. Баъд аз мошина дидан маълумоти бештар ба имо, ватсап ва вайбер дӯстон. соҳиби мошин дар Федератсияи Россия қарор дорад дӯстон. Имо, ватсап ва вайбер дорад, метавонед муроҷиат кунед дӯстон. Якҷаҳон ташаккур барои диққататон. Дастгирии каналро фаромӯш накунед дӯстон. ҳатман обуна шавед, лайкҳои худро дариғ надоред дӯстон. дар канали мо бошад ҳамарӯза мошин, хона ва техникаҳо ба фурӯш монда мешавад. тамошо кунед, шояд барои шумо ягонташ лозим бошад дӯстон. аз шумо мо як хоҳиш мекунем, барои шумо бошад танҳо як лайк мондан ва обуна шудан аст дӯстон. барои мо бошад як хушҳолӣ аст дӯстон. ҳамина фаромӯш накунед. илтимос дастгирии канали моро фаромӯш накунед, дастгирӣ кунед. якҷаҳон ташаккур дӯстон барои диққататон. ба канали Сомониён бимонед.